бозиҳои даври 11-уми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ идома доранд. дар ин давр клуби марказии варзиши артиш дар майдони худ тими футболи файзканди ноҳияи восеро истиқбол гирифт. ҳисоб дар дидори дастаҳои футболи клуби марказии варзиши артиш ва файзканд дер боз кушода нашуд. 45 дақиқаи нимаи аввал бидуни рахна кардани дарвозаҳои ҳамдигар ҷамъбаст гардид. дар ибтидои нимаи дуюми майдондорӣ низ талошҳои ҳарду ҷониб натиҷаи дилхоҳ ба бор наовард, аммо дар дақиқаи 73-юми рақобат футболбози артишиҳо Абдулло Шарипов ба кунҷи дарвоза зарба зад ва ин зарба ҳисоби дидорро боз намуду соҳибони майдон бартариро ба даст гирифтанд. Аммо ин пешсафии артишиҳо дер давом накард, зеро дар дақиқаи 86-уми нерӯсанҷӣ футболбози дастаи файзканд Алишер Холмуродов тавассути иҷрои зарбаи сар тӯбро вориди тури дарвозаи соҳибони майдон гардонида ҳисоб 1-1 шуд. Аммо ин охири кор набуд, зеро футболбозони дастаи файзканд дар дақиқаҳои иловагии қисмати охири рақобат боз ҳам барои голзанӣ талош карданд ва муваффақ шуданд. зарбаи дақиқи Артур Богунон ғалабаи мушкили файзкандро дар муқобили клуби марказии варзиши артиш таъмин намуд. умедвор мешавем ки барои артишиҳо ин аввалин бозӣ баъд аз иштирок дар рақобатҳои гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё маҳсуб мешуд. бозиҳои даври 11-уми чемпионати тоҷикистон бо дидори дастаҳои футболи Истаравшан ва Хуҷанд ҷамъбаҳс мешавад.